Ассаламу алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату, бародарон ва хоҳарони азиз. Имрӯз мо ба шумо пешниҳод мекунем як китоби беҳтарин ки дар бораи ахлоқ аст. Боғи ахлоқи накӯкорон. Он ахлоқҳое ки дар имрӯз кам ҳастанд. Ахлоқҳои беҳтарине ки имрӯз накӯҳида ҳастанд, дар ин китоб фазилати ҳар як ахлоқ навишонда шудааст. муаллифи ин китоб шейх Аҳмад Пир ибни Муҳаммад Абдуллоҳ аст ки ҳар як ахлоқи хуби писандидаро бо рафтору кирдори бузургони гузаштаи мо нависонда шудааст. Ин китоб барои калонсоло ё барои наврасо беҳтарин китоб аст. Масалан, дар фаҳрасти ин китоб дар бораи масалан кибр чӣ зарарҳо дорад, дурӯғ гуфтан, дӯстии дунё, озодии шахс, муҳаббат, дар бораи гуруснагӣ, ғамгинӣ, парҳезгорӣ, ихлос, амр ба маъруф ва наҳй анил мункар, худотарсӣ. Ҳар як фаслу бобе ки дар ин китоб оварда шудааст, бо ҳадисҳо, бо оятҳои Қуръон муайяд шуданд ва барои мо дар ин рӯзҳое ки ахлоқи хуб, ахлоқҳои писандида кам ҳастанд, беҳтарин китоб аст. Парвардигор бар ҳарамаи мо иншоалло кӯмак кунад. Ин китобро дастрас кардан бо рақамҳои мое ки дар зери ин видео мешавад, шумо метавонед нависонед. Ин китобро ба тамоми Русия ё Тоҷикистон метавонем ирсол кунем иншоалло. Китоби рукнҳои имон. Ин китоби хурд аст. Ин китоб барои имонро мустаҳкам кардан, ақидаи худро доштан. Масалан, дар аввали ин китоб калимаи шаҳодат, рукнҳои имон, имон ба Аллоҳ, имон ба фариштагони ӯ ва баъд муфассалтар мисол фаҳмонда мешавад сифатҳои Аллоҳ ва дигар сифатҳое ки пайғамбарҳо ҳастанд, дар ин китоб мухтасар нависонда шудааст ки барои ҳар як фарди мусулмон ин зарур аст. Дигар китоб ин китоби намоз ба забони урусӣ аст, ба мазҳаби имом Абу Ҳанифа. Мисол одамҳое ки забони тоҷикиро намедонанд, ба забони урусӣ метавонанд китобро дастрас кунанд. Дар бораи намоз ва таҳорат аст. Китоби рӯза ба забони тоҷикӣ, ба мазҳаби имом Абу Ҳанифа. Дар ин китоб масалан ҳар як фаслаш ки дар бораи закотул фитр аст, дар бораи амалҳое ки рӯзаро мешикананд, дар бораи кафорат аст, дар ин китоб навишта шудааст ва ин китоби мухтасаре ки барои ҳар як фарди мусулмон зарур аст. Китоби ӯ дар дили миллионҳост. Ин китоб дар бораи зиндагии ҳабиби худо аст, дар бораи пайғамбармон алайҳиссалоту вассалом ки мухтасар. Он илме ки донише ки дар ин китоб нависондагӣ аст, ин дониши ақал ва зарур ва фарз аст ки мо бояд инро донем. Мисол пайғамбари мо алайҳиссалоту вассалом чанд фарзанд доштанд, сифатҳои паёнбар, ахлоқи паёнбар дар ин китоб навишта шудааст ва ният дорем ки, орзу дорем ки ҳар як фарзанд ва падару модари мо ин китобро донанд. Ва китоби намоз аз рӯи таълимоти мазҳаби имом Абу Ҳанифа. Таҳорат, фарзҳои таҳорат, шикан, суннатҳои таҳорат, он амалҳое ки таҳоратро мешикананд ва дар бораи намоз. Мисол дар ин ҷо сураи Фотиҳа ё дуои аттаҳиёт навишта шудааст ки ин дуоҳову ин салавотҳоро мо бояд кӯшиш кунем ки аз ёд донем ва ният дорем ки ин китобҳо барои шумо муфид мешаванд ва фоидаи худро шумо мерасонанд ва кӯшиш кунем ки мо аз дини худ, аз урфу одати худ дур нашавем. Савол агар бошад, пешниҳодо бошад, мо интизор ҳастем. Ба рақамҳои мо ки зери ин видео аст нависонед. Валҳамдулиллаҳи роббил аламин.